Ассалому алайкум, бародару азиз. Шумо дар канали Таҷик Нахайпе қарор дорем. Чӣ гуфтанӣ, бародару? Нашоти проекти Блум коротко мефаҳмонам, кӯтоҳ карда гӯш дорем, бародару. Проект Блум и Dex площадка, естественно, чӣ плюсҳоро дорад, мефаҳмонам шуморо. Дан момент раздача рафтесай, мисол ма чиста барои хидмат барои шуморо медром нигоҳ мекунем, чанд сум кор мекунем. Биржа, мини биржа мешавад ки мисол подключить кунӣ кошелёка. Так чӣ плюсҳо дорад, мо оли точно гуфтагӣ нестем разработчико. Барои ҳамон шуморо мефаҳмонам ки ба реферальная ссилка шумо да 5 билет метаҳанд. Нигоҳ кунед, вақти 5 билета гирифтед, дидед чӣ хел ки меғалтаку, метавонед хеле собират кунед. Ина стоп намемонӣ, ина мегиришон. Так иё лимит доранд, баъд вақт дорад, 30 секунда чанд қадар, агар хато накунам. Ина мехоҳед монитора ҷамъ мекунед, бомбора наҷиқед, ки вақти ҷиқидед минуси 100% мешавад. Барои ҳамон эҳтиёт карда минуси 100 монета мешавад. Чӣ гуфтанем, бародаро, нигоҳ кунед чӣ хел монитора ҷамъ кесам. Так проект оли аниқ карда нестад, чӣ кор хати сар кор мегирад. Барои ҳамон пока фақат ҷамъ кунед. Ина шит 108 монетаро гирифтам. И период времени дар инҷа пайдо мешавад. Так кӯтоҳ карда мефаҳмонам. Ира ҳамон дута бывши сотрудникои Binance кардем барои ҳамон якҷоя шидагии ҳамин биржара. И биржа мешавад ки подключить кунӣ кошелёкота, да, через любой кошелёк, там TaskWallet, Telegram Wallet, BandInch, MetaMask, короче, любой чизе ки бифоҳатон, бародарон, метавонед ки истифода барен. Чӣ кор кардан дар кора плюсҳои чӣ хел дорад, мефаҳмонам кӯтоҳ карда, бародаро. Медорен 8 соат да як бор меҷиқен, мегирем пул, тамом. Намедонам чанд монета мета. Барои ҳамон нигоҳ мекунам чанд шуд, примерно агар хато накунам, мумкин ё ки 100 монета мета, ё 300 монета мета. Течение 8 соат да. Так плюси асосии мо, как вариант, метавонем ки старт заданиеро выполнять кунем. Чӣ хел ки дар оҷа буд, ина нигоҳ кунед, так как чӣ вина мекунам, Twitter вина мекунам. Барои ҳамон просто омадам ветия монитора, ина гирифтам 90 монетара. То же самое YouTube историяш ҳам хеле ина баромад. Блум 2,5 миллион подписчик дар YouTube канал дорад. И подписчикҳо ҳама ай Telegram уҷа перехарид кардем. Барои ҳамон чӣ надеяться мекунем. Надеждаи асосӣ, бародаро, дар яке ки мо оз дан момент токенҳоро кор кунем. Мумкин оянда мисол ягон подарка NFT қати ягон чӣ қати алишка бишавад. Баъд оро уже савдо мекунем. Барои ҳамон, бародаро, ина бидроен ҳамин заданиеро выполнять кунед. Ина ма просто дромадам. Жалко ки ая реферальная ссылка, мисол якта билет метия, мисол 100 монета кор мекунем. Барои ҳамон ина бародаро марҳамат кунед, залитат кунед. Пока шанс астай, проекти Блум ягон сум кор мекунем. Баъд чӣ гуфтанем, барои бисёр одамо тарсидастанд озин нашоти проекти Notcoin ғалтид қариб 50%. Мнение ма чӣ кор кардам дар ҳамин ситуатсия, чӣ хел ки дестем, биткоин 67,000 шид. Медорем, нигоҳ мекунем, ина падение биткоин $67,500. Чӣ хел ки 72 буд, чанд где-то примерно қариб 10% коррексия шид. 10% коррексия шид, не ки ноткоини мо қариб 50% коррексия шид. Не ки яча фаромӯш накунед ки ноткоин мода қариб 600% хестак. Барои ҳамон мо ждат мекунем, сабр мекунем. И финанси совет нест, бародаро. И чиста мнение май, сумои май, ма сумо қабдагиам, ма проекта бори дорам. Оз дан момент агар биткоин бо 30% гап бихеза, бо
примерно агар 300% ноткоин бита, агар даже 1 центия мешавад, 300% 3 цент мешавад. Бисёр равно бози дар ин момент бисёри одамо тарсидастанд, ки мақсад ҳамин суми доштагӣ ман аз даст медиҳам. Бародаро, шумо агар ба шарти ки харидагӣ набошед ноткоина, шумо ҳеччиро аз даст наметиҳед. Ин мне нимай, ма қаблагим тозира ноткоинома, яхе ноткоином да буватса кардесам, барои ҳамун стейкинг да мақсад ман медирам ягон заданияро выполнять мекунам, мегирам. Барои ҳамун бародаро, дар ин момент сабр тоқат кунед, ҳамаш мешавад. чизи асосии дигае ки вақте ки рынок сирхай мешавад, камтар бихаред. Илтимос проектҳои соз бихаред, проектҳои проверенӣ бихаред. Одамое ки ҳозир бисёри моментҳо шудааст, ки мошеннико беҳад бисёр шудагиянд, бисёр проектҳо пайдо шудагиянд. Яду проекти дига чизи важнее нашоти Hamster Combo. Так, проект ҳуи кардия. Ҳозир дар ин момент блогерҳо ҳама нависонистанд, ки уже бромагия действительно монетаи Hamster Combo. То есть ман намегӯям, ки нестае, ҳастае, в натуре уже пайдо шудагия. Не ки бародаро ҳечро фаромӯш накунед, ки и мошенникое, ки мисол криптовалютаро создавад карданд перед тем баромадани криптовалюта. Барои ҳамун обязательно бародаро, ҳозир хайпами хамстер, илтимос нахаред, рисковать накунед. ҳам $10 ки шумо хамстерро мехаред чанд миллиард, хубаш ждат кунед. Конкретно дар кадом периоди, ки мисол моҳи дига гуфтагиянд, мо метавонем ки ягон чиз савдо кунем. Не чизи асосӣ бародаро, фаромӯш накунед, развитие проекте, проект чӣ план дорад, чӣ кор мекунад. Барои ҳамун мо фақат ждат мекунем, ки проект фақат точно планои моро истифода барад. Барои ҳамун чӣ гуфтанем бародаро, ки мошеннико бисёр шудагиянд. Ҳозир даже уже фурӯхтастанд хамстерошона. Стоит неста дар ин момент даже шумо поздани бидроед. Ман як чиро фаҳмидам, ки дар проекти хамстер ҳама хеле кардагиянд, ки ягон кас минус намемонад, барое ки шансҳои ҳама яхеле. Мисол фарқият 10-20% мекунад, зиёд намекунад, максимум 50%. бародаро, ин хеле не ки ранги ноткоин ворибад яхе одам $1500 гирифт, яхе одам $100 гирифт. Ин хеле намешавад дар хамстер. Барои чӣ намешавад бародаро? Барое ки бисёршон намедонанд, ки старт баъд оҳиста оҳиста қин мешавад. Старт ҳамада осони дар проект. Вақти стартоват кардед, дальше уже қинтар мешавад. Барое ки шумо 3, 4, 5, 50, 60, 70 миллион хати шумо доход в часак калон мекунед. Баъд реферальная ссылка чизи важнее дар инҷа бародаро. Як чиз дигаро баъд кор карда мефаҳмонамтон бародаро, ки мо ина чӣ хеле ки десен ҳамаи картҳоро гирифтем. Ай хамстер. Дальше нигоҳ мекунем хамяка. Ина хамяки ма ҳам уровень медроем дар инҷа 1, 2, 3. ина пайдоши чӣ хеле ден 1 миллиона гирифтам. пацанако вообще хеле моментҳоро пропускат намекунанд. ишонтон метавонам ҳозир дар телеграм канали мо таҷик на хайпе чӣ хеле ки ден бачаҳо фир метавонанд вовремя чӣ хел бигирем 1 миллиона, чӣ хел бигирем соати 3 да мерем. ҳозир примерно соати 3 рӯз да мерем. Так, соати 16 да 15-16. Так, ина бародаро нигоҳ кунед. Мирем соати Москва хати соати 1 шид. ина соати 3:38 да бародар. Ҳамин соат ай 3 мезгара 15-20 тичед 1 соата любой карта хамстера бачаҳо қати дар телеграм канал метавонед. барои ҳамун чо кан дар кора бародаро. Дар ин момент активност чӣ хеле ки мебинед реклама нестай канали мода. ина реклама запрещено. Не ки дар ин момент якта исключение шудагия дар кетизи, барое ки бачаҳо дози лаунчпади ништяк рафтесай. дар ин момент картаро ма гирифтесам, жаловаться намекунам. ҳозир ишонтон метавонам, ки чӣ картаро ма гирифтагиам. Просто без вложений. Так, медирам без вложений дар кетизин бачаҳо қатъи мисол он кас гирифтагӣ боша ошава молодесай. Рулетка то додесем, ай рулетка прибыла гирифтесем. барои ҳамун ҳозир дар момент шуморо ма ишон метавонам, ки дар инами аккаунт ма ягон копеек зарондагӣ нестам. ма чисто через рефералка боти, ки
ина нигоҳ кунед бародарон. ина ботоз хеле скрешивать мекунад. Нигоҳ кунед, ман просто меҷи хомӯш кунем ки на. Нигоҳ кун, бот хеле скрешивать мекунад. Автобота нархаш бародаро 4000 монетае. Мо медурем дар инаҷа ишон меметад ки ина ма ягон чиро харидагӣ нестам бародаро. Ягон дар проект ма дар именно ҳамин аккаунта ман ягон чи расход карда нестам. Барои ҳамун пока шанс аста. Ина чӣ хеле ки мебинед то ҳозир ина ман пул нишон деста на харидагим ягон чи харидагӣ нестам дар проект. Не ки ина бародарон нигоҳ кунед, $4.5. Амин рулетка ман чира гирифтам. $10 монета маро дод. Ман автобота подключат кардам бо беғарза ё проектим кор кесад то ҳозира. Ман медонам аз пока шанс аста. Нам хе раздача кесад $10. Просто шумо чӣ требуется мекунед ки барои $10 гирифтан в течение 24 соата я 20 одама приглашать нед. 20 одаме нигоҳ кунед бародаро. 20 одам важн нестае ки ӯ одам дар ҳамин бозӣ ҳастае нестае. Просто важнее ки ба ссилкаи шумо бидрояд шуморо шанс буда карта ки то битонед рулеткаро. Барои ҳамун ҳамин чиз важне бародаро. Обязательно пока шанс аста кетизида бипарен. Не ки нашуд ки блум. Ман шуморо гуфтам бародарон. Ина дар шоти ман 2000 монетае. Ускоряд мекунам. Всё готово. Барои ҳамун бародаро обязательно чё канда кора? Подписаться канда кора. Хеле проектро айдаст натидем бародаро. Класс абиҷиқин дар телеграм канал барои новостиҳои нави мо пропускат накардан телеграм канали мо подписаться кунед. Так, як чиз дига важнее ки бародаро, телеграм канал дар поиск намебира, барои ки чат кардагим ма бачаҳо хати менависем, алоқа дарем, ягон хизмат боша. Обязательно дар телеграм канал подписаться кунед бародаро. Дар ютуб тем более поддержкаи шумо дорем, ман намерасам ода. Баъд ютуб даки подписаться ки кардӣ, обязательно классика абиҷиқ. Худо нигаҳбон.